идомаи барномаи милитсия ҳомии ҷомеа ба саросимагӣ роҳ додан, риоя накардани аломатҳои дар роҳ буда ва ё дар ҳолати мастӣ идора кардани воситаи нақлиёт метавонад ба садамаи фоҷиабор анҷомад ва чунин садамаи нохуш ки аз хунукназарии ронанда ба вуқӯъ меояд, барои як ё якчанд оила мусибати гаронро эҷод менамояд. мутаассифона чунин як далел санаи 7 декабри соли равон дар кӯчаи борбади шаҳри Душанбе ба қайд гирифта шуд. ронандаи автомошинаи тамғаи Mercedes Benz аломати қайди давлатияш 1414NN 07 Нуралӣ Ғафоров соли таваллудаш 1988 сокини шаҳри Душанбе ки дар ҳолати сархушӣ қарор дошт, аз ӯҳдаи идораи воситаи нақлиёт набаромада, аввал ба деворчаи канори роҳ бармехӯрад ва баъдан бо қисмати қафои автомошина шаҳрвандон Абдухолиқов Ҷамшед, ҳамсар ва ду кӯдаки ноболиғашонро ки дар канори роҳ меистоданд, пахш мекунад. дар натиҷаи ҷабрдида Абдухолиқов Ҷамшед дар беморхона ба ҳалокат расида, ҳамсар ва ду нафар фарзандони ноболиғаш ҷароҳатҳои ҷисмонӣ бардоштанд. инчунин 12 декабри соли равон ронандаи автомошинаи тамғаи Mercedes Benz рақами қайди давлатияш 6179 RC02 Маҳмаднозир Аюбов соли таваллудаш 1993 сокини ноҳияи Хуросон ҳангоми ба қафо ҳаракат кардан аз беэҳтиётӣ сокини 42-солаи шаҳри Душанберо зер мекунад ки дар натиҷаи ҷабрдида ҷароҳати сахти ҷисмонӣ бардошта ҳангоми ба беморхона интиқол додан дар роҳ мефавтад. аз рӯи ин қазияҳо тадқиқот идома дорад. ба ин монанд дар ҳудуди ноҳияи Кушониён ронандаи воситаи нақлиёт аз ӯҳдаи идораи автомошина набаромада пиёдагарди хурдсолро пахш намудааст ки дар натиҷа ноболиғ ба ҳалокат расидааст. шарҳи ин дигар ҳолати қонуншикании ронандагони воситаҳои нақлиёт дар гузориши ҳамкоронамон аз шӯъбаи бозрасии давлатии автомобили раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Хатлон. зимни гузарониндани чорабиниҳои мақсаднок як қатор қонуншиканиҳо аз қабили бешаҳодатномаи ронандагӣ идора кардани нақлиёт, мавриди муоинаи техникӣ қарор надодани нақлиёт ва гуфтугӯ бо телефонҳои мобилӣ ҳангоми ҳаракат дар роҳ ошкор карда шуд. ронандаи автомошинаи тамғаи Opel Astra рақами давлатияш 8866 SE01 таҳти идораи Қосимов Фирдавс Маҳмадович истиқоматкунандаи ноҳияи Вахш ҷамоати шаҳраки Вахш кӯчаи Исмоили Сомонӣ ҳангоми ҳаракат дар роҳи мошингарди ноҳияи Вахш ба самти шаҳри Бохтар дар ҳудуди ноҳияи Кушониён ҷамоати деҳоти Меҳнатобод деҳаи Хурсандӣ аз ӯҳдаи идора кардани воситаи нақлиёт набаромада хурдсол Резоев Али Наҷибуллоевич ки роҳро аз тарафи рост ба чап убур мекард пахш карданд ки дар натиҷа пиёдагарди хурдсол ба саломатиаш ҷароҳатҳои гуногуни ҷисмонӣ бардошта дар беморхонаи клиникии вилояти Хатлон ба номи Бурӣ Воҳидов ба ҳалокат мерасад. ҳангоми гузарониндани чорабиниҳои мақсаднок дар ҳудуди роҳҳои автомобилгарди ноҳияи Ёвон аз тарафи ҳайати шахсӣ ва шӯъбачаи бозрасии давлатии автомобилӣ дар ноҳияи Ёвон якчанд далели вайронкунии дағалонаи қоидаҳои ҳаракат дар роҳ ошкор карда шуд. ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи Mercedes Benz рақами давлатияш 9919 GT01 таҳти идораи Юсупов Дилшод сокини ноҳияи Ёвон ҷамоати Даҳана деҳаи Чаманзор пас аз истеъмоли маводи сахттаъсири нашъадор сари чамбарак нишаста воситаи нақлиётро идора мекард. нисбати ронанда чораандешӣ карда шуда маводи лозима тартиб дода шуд ва аз рӯи тобеият ба суди ноҳияи Ёвон ирсол карда шуд.